аз ишораҳои ман фаҳмидед ки ҳоло мо бо кӣ суҳбат мекунем. Албатта меҳмони навбатӣ Формула 55 ин мушзани муваффақ Муҳаммадхоҷа Яқубов аст ки яке аз чеҳраҳои намоёни варзиши Тоҷикистон ва муаррифгари ватани азизамон дар арсаи байналмилалӣ. Муҳаммадхоҷа, хуш омадед ва фикр мекунам ки шумо яке аз чеҳраҳои намоёни варзиши кишвар ҳастед ва чанд лаҳза пеш аз Амрико баргаштед ва муҳорибаҳои охири шумо дар бокси профессионалӣ чӣ гуна гузашт? Бой нагузашт. Ҳарифам аз давлати Куба буд. 10 ран ҷанг кардем бо ҳисоби хулосаи доваро хулосаи доваро бурд кардам. умуман ҳоло шумо яке аз муддаёни асосӣ барои камарбанд дар ташкилоти WBC ва ин рақиби шумо нафаре аст ки як маротиба шумо аллакай бо ӯ рақобат карда будед ва чӣ тавре ки мегӯянд, агар хато накунам, ба бохт аввалин бохти шумо маҳз аз ҳамон нафар. Акнун мехоҳед қасос бигиред ё на? Чӣ гуна аст эҳсосотатон? Қасос не, спорт боими ки мебори ҳаракат мешавад. Нағз тайёрӣ менам, худохоҳад ниса боварим калон барои бур кардан. Ашибкома медонам, хатогиҳомо медонам, ҷанда чӣ хатогиҳом бур ҳамаш медонам. Бояша буда тамошо мекунам, аз худ мекунам, баъд тайёрӣ мебинам. Хуб, он аввалин бохти шумо ва ҳам ягона аст, аммо фикр мекунам ки барои варзишгар бохт ин хеле ҳам сахт аст, бахусус шумо ҳам онро бисёр ҳам сахт қабул кардед ва чӣ гуфтаниям, ҳамон кадом омилҳо боис шуданд ки шумо дар ҳамон рақобати бисёр ҳам муҳим ғалаба карда натавонистед? Ба фикри шумо ҳамчун як варзишгар. Ӯ худаш боксёри нағз, чемпиони ҷаҳон, бекор чемпиони ҷаҳон не. Ашибком ҳай монда шудам, почкам монда шудам, се баъди 4 ран, весагон кам нитор шуд. Ҳай ҳамаш буҳона. Нағз тайёрӣ нестам, нағз мезанем. Бое ки охирин гузарондем, аввалин бои шумо дар Амрико буд, онҷое ки бисёр ҳам бокс маъруф машҳур аст ва дар Амрико чӣ гуна қабул мекунанд боксро? Боксро беҳад нағз қабул мекунанд, бисёр балечка мебинам онҷо дар Америкада. Аммо ин хеле гуфтани фанат ҳам бокс. Мебинам нағз тамошо мекунанд, балет мекунанд ҳамада. Вуҷуда балечкаи, например, балечки ман соперникам нағз бокс кунад, вайдам балет мекунад. Мухлисӣ мекунанд. Мухлисӣ мекунад. Бале. Ва як чиз дигаро ки ҳатто мухлисои шумо то Амрико рафтанд, онҷо бои шуморо дидем ки исми шуморо мегирифтанд, Тоҷикистон ба пеш мегуфтанд ва ҳар куҷое ки шумо бокс мекунед, мухлисои шумо ҳатман ки бо шумо аст. Тоҷикистонам рафтанд, шиносом рафтанд, тоҷикон. Онҷо дам Америкадам буданд, шиносом ва ходам рафтанд, балечки карданд. Аз ҳамон 22 рақобате ки шумо анҷом додед, кадомаш бароятон мушкилтар буд? Мушкилтар қатъи мексиканс буд. Дута мексиканс ки омадам, ҳамон боё мушкил буд. Шумо дар як мусоҳибатон гуфтед ки боксро аз падарам омӯхтам. Шумо дар Исфара аз хурдӣ дар оилаи боксёр ба дунё омадед? Чӣ гуна аст? Не, аз падарам омӯхтам. Не, падарам боксро балечик, ӯ ёшонда машаи вақте бачча будагинда. Боксро нағз менан, амоно хурдиманда худама ёд дода будам. Баъди вақтам 7-ум, 8-ум син шудам, зал ба бурдам омадидам, ҳамон тренер дорам, Фатулло Дадабек, ҳамон хидмат кардам. Мақсад дар Исфара боксҳои шуморо дида шояд бисёриҳо мушзан шудан хостанд, мисл варзишгар хостан шудан. Ҳар вақте ки ба Исфара меоед, ба зодгоҳтон меоед, кӯдакону наврасон ва ҳамаямон ҳам деҳаҳои шумо чӣ гуна қабул мекунанд? Мебиёянд барои пешвоз бисёр бачаҳо нағз қабул мекунанд. Қабул мекунанд. Бошед, муваффақият барои шумо. Умедворем ки дар барои камарбанд ҳатман ки шумо ғалаба мекунед. Чӣ тавре гуфтем, қасоси ягона бохти худро аз ҳамин варзишгари амрикоӣ мегиред. Ва дӯстони гиромӣ, ин буд як суҳбати кӯтоҳи мо бо варзишгари муваффақ, мушзани хеле ҳам шинохта Муҳаммадхоҷа Яқубов. Ва Муҳаммадхоҷа, ин тӯҳфаи ширкати Формула 55 барои шумо. Умедворем ки шумо дар оянда низ барои Тоҷикистон муваффақиятҳои калон ба дор меоред. Саломат бошед.
то дидорҳои навбатӣ сарбуланд муваффақ бимонед.